рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон шурӯъ аз соли 2022 дар баробари инъикосу таҳлили мавзӯъҳои гуногун дар доираи рубрикаҳои нави муаллифи хеш дар гӯшаи болои саҳифаи 16-и хеш QR-кодҳои барномаҳои ҷолибу дидании видеои хешро ки бо ҷаҳду талоши ҳайати эҷодии рӯзнома дар саҳифаи ютуб-канали рӯзнома бо номи Ҷавонон ТВ омодаву интишор шудааст, пешниҳоди шумо мегардонад. Шумо метавонед бо нусхабардорӣ кардани QR-кодҳои барномаҳои мо тавассути телефонҳои ҳамроҳи хеш барномаҳои ҷолиби моро тамошо намоед. барои тамошо кардани барномаҳои мо шуморо танҳо лозим аст ки барномаи нусхабардории QR-коди телефони худро боз намуда QR-коди дар саҳифа мавҷуд бударо нусхабардорӣ намоеду ба суроғае дар экрани телефонатон баромада маротибаи пахш намуда бинандаи барномаҳои ҷолиби мо бошед. мо дар ютуб канали хеш ки Ҷавонон ТВ унвон дорад то имрӯз беш аз 120 барномаҳои видеои ҷолибу диданӣ омодаву ҷойгир кардаем ва умедворем ки онҳо низ бароятон писанд меояд. моро ҳамроҳ бошед ва ба ютуб канали мо Ҷавонон ТВ обуна шуданро фаромӯш насозед.